زکات فطر چگونه تو باید روزه خود را از کمبودی و ناقصات پاک کنی چگونه به قلب فقیران و مسکینان خرسندی را داخل کنی تا در روز عید به مستی تو آنها نیز خرسند باشند این حالت را کمی تفکر بکن از ابن عباس رضی الله عنهما روایت است که گفت پیامبر صلی الله علیه و سلم زکات فطر را فرض گرداندند و آن برای روزداران پاک شدن از گناهی دروغگویی و دشنام دیگران در وقت روزه و تعام برای مسکنان است. اگر در همان روز از خوردنی خود و آیلش زیاده خوردنی داشته باشد، زکاتی فطر می دهد. پس شرط نیست که مال معین شما به نصاب رسیده باشد و مقدار زکات فطر برای هر شخص یک سو است. яксо аз донаҳо ва меваҳое ки мардум аз он истифода мебаранд ба мисли хӯрмо биринҷ нахурд ва ғайраҳо аз ибни умар разил анҳумо ривоят аст ки гуфт паомбар сал ал ла всаам ба ҳар мусалмон закоти фитрро яксо аз хӯрмо ва ё ҷав ба ҳар ғулом ва озод ва мард ва зан ва хурд ва калонсол фарз гардонданд амр ба он шудааст ки бояд закоти фитрро пеш аз баромадан ба намози ид дода шавад вале ҳеҷбоке надорад ки онро мо як рӯз ва ё ду рӯз пеш аз ид бидиҳем яъне шаби бистуҳаштум зеро гоҳе моҳи рамазон бисту нӯҳ ва ё си рӯз мешавад ва додани закоти фитр баъди намози ид ҷоиз нест ва шахсе ки закоти фитрро дар рӯзи ид медиҳад гунаҳкор аст магар шахсоне ки маъзур ҳастанд ва қазои он воҷиб мегардад пас мо бояд саъи кӯшиш кунем то нафсҳои худро пок карда аҷру савоб бигирем аллоҳ субҳанаҳу ватаал фармуд э касоне ки имон овардед аз он чи ба шумо рӯзӣ додем харҷ кунед пеш аз он ки рӯзе биёяд ки дар он на хариду фурӯш ҳаст ва на дӯстӣ ва на шафоат ва ҳамоно кофирон золимонандб